салом тамошобинони арҷманд, хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи ҷумъа 7 феврал ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. дар остонаи ифтитоҳи бозиҳои олимпии зимистона дар Сочии Русия як шаҳрванди Тоҷикистон низ ифтихори ширкат дар эстафетаи машъали бозиҳои олимпиро ба даст овард. Даврон Муҳаммадиев, раиси намояндагии Федератсиони байналмилалии салиби сурх дар Русия рӯзи 7 феврал масофаеро бо машъали олимпӣ дар даст дар шаҳри Сочи тай намуд. новобаста аз он ки ман аз тарафи салиби сурх ва ҳилоли аҳмар пешниҳод шуда будам. албатта дар ин ҷо якчанд меҳмонои аз ҳар як гӯшаи канори ҷаҳон иштирок мекунанд ва албатта вақте ки мо во мехӯрем ино ду савол мекард: аз кадом ташкилот ва аз кадом мамлакат. ва ман ҳама вақт пеш аз ҳама мегӯям ки ман тоҷик ҳастам. аз ин пеш Алидод Исмоилов, варзишгари тоҷики муқими шаҳри Новокузнецки, Русия низ ифтихори бардоштани машъали олимпиро ба ӯҳда доштааст. зимнан ҳайати ҳукумати Тоҷикистон ба раҳбарии президент Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Сочи имрӯз мулоқотеро бо президенти ҷумҳурии Чех Милош Земан доир кард. ҷонибҳо ба густариши ҳамкориҳо дар риштаҳои иқтисоду саноат таъкид карданд. Милош Земан тирамоҳи имсол ният дорад ба Душанбе сафаре анҷом диҳад. дирӯз дар мулоқоти президентон Эмомалӣ Раҳмон ва Владимир Путин санадҳои марбут ба тамдиди ҳузури пойгоҳи низомии Русия дар Тоҷикистон ниҳоӣ шуд. дар масҷидҳои ҷомеи Тоҷикистон имрӯз маъвизаи маҳкумкунандаи ҳамҷинсгароӣ қироат шудааст. ин мавзӯъ бо тавсияи кумитаи дин ба имомхатибони масҷидҳои ҷомеи Тоҷикистон матраҳ шуд. дар масҷиди марказии Душанбе Саид Мукаррам Абдуқодирзода, раиси шӯрои уламои дини Тоҷикистон, аз паёмадҳои ба гуфтаи ӯ манфури ҳамҷинсгароӣ ва нигоҳи ислом ба ин мавзӯъ суханронӣ кард. созмонҳои мудофиаи ҳуқуқи башар ҳама гуна амалҳои поймолкунандаи ҳуқуқи ақалиятҳои ҷинсиро хилофи меъёрҳои демократӣ меноманд. додситони кулли Тоҷикистон гуфт дар сурати аз Испания ба Тоҷикистон истирдод шудани шаҳрванд Шарофиддин Гадоев парвандаи ӯ баррасӣ хоҳад шуд. ин шахс ахиран худро ҳамчун муассис ва мудири кулли ширкати сайёҳӣ Gold Tour Trans муаррифӣ карда тавассути саҳифаи интернетияш гуфтааст ки кормандони Интерпол ӯро бо дархости мақомоти Тоҷикистон дар Испания боздошт карданд. ба иттилои додситонии кул дар маҷмӯъ беш аз 1000 шаҳрванди ин кишвар дар ҷустуҷӯи байналмилалӣ қарор доранд. дар Куло ба сокинон дархост шудааст ки дар рӯзҳои сарди зимистон аз шикори паррандаву ҷонварон худдорӣ ва дар таъмини онҳо бо дони ғизо мусоидат кунанд. бо ҳамаи ин қадар шумораи паррандаҳо ҳайвоноти ваҳшӣ аз зимистон гузаронидан мумкин имконияти мо нарасад. барои ман муроҷиат кардем ба ҳамаи мана шаҳрвандони минтақа, ҳамаи шаҳрноҳиё ки дасти роҳи дароз карданд. паррандаву ҷонварони ваҳшӣ умдатан дар мамнӯъгоҳ ва парваришгоҳҳои назири Дашти Ҷум, Бешаи Палангон ва ҳамин тавр дар Шаҳристону Панҷакент, Айниву Ашт ва ҳавзаи Руди Сир ба сар мебаранд. зимнан гузориши муфассали видеоиро дар ин бора дар сайти интернетии Радиои Озодӣ, ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам телефони ҳамроҳи худ пайдо кунед.